тавре аз мушоҳидаҳо бармеояд имрӯзҳо сокинони мамлакат бо як масъулияти баланд баҳри ҳифзи саломатии худ ва наздиконашон ба муассисаҳои тандурустии маҳаллӣ зисти хеш муроҷиат намуда ваксинаи зидди ин беморӣ гирифта истоданд. маъракаи иммунизатсия бар зидди бемории коронавируси covid-19 чун дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ дар ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ низ дар сатҳи баланд ҷараён дошта, сокинон аз ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати кишвар хосатан дар самти вақт дастрас намудани ваксинаи зидди бемории коронавирус сипосгузории хешро иброз медоранд. дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишварамон ноҳияи рӯдакӣ ки яке аз ноҳияҳои калонтарини ҷумҳурӣ ба шумор меравад, дар моҳи ахири моҳҳои апрел ва май ваксинаи AstraZeneca ки истеҳсоли давлати Ҳиндустон буд ба мо дастрас гардид ва мо дар марҳилаи аввал тавонистем ки тамоми кормандони соҳаи тандурустиро бо ин ваксина фаро гирем. гуфтан ба маврид аст ки дар кормандони соҳаи тандурустӣ 95% кормандон бо ин ваксина фаро гирифта шуданд ва айни ҳол бошад бо дастрасӣ ва дастгириҳои пайдарпайи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон боз ваксинаи Модерна ки истеҳсоли давлати Муттаҳидаи Амрико мебошад дар мо дастрас шуд. айни ҳол дар ноҳияи рӯдакӣ мо 15600 воя гирифтем. айни ҳол бошад дар тамоми марказҳо ва бунгоҳои саломатии ноҳия ин дастрас шудааст. бояд гуфт ки то санаи 28 июли соли равон дар Тоҷикистон 524472 нафар шаҳрвандон ба ваксинатсия зидди бемории коронавируси covid-19 фаро гирифта шуданд. инчунин вояи дуюми ваксинаро то санаи зикр гардида 40450 нафар шаҳрвандони мамлакат гирифтанд.